ассалому алайкум дӯстони азиз, мошинаҳои фурӯшӣ дар шумо бошад, дар ватсап суратоша видеоша рӯй кунен, дар ютуб, тиктоки, инстаграм, дар якчанд сайтҳои ютуби реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. дар ватсап муроҷиат бикунем бирёдар азиз. бачакҳои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунанд. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинаҳои комфортни шуморо аз ҷои омада мегиранд, аввалаш худованд бурда сох саломат бармегардонанд. марҳамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. Mercedes Benz сечка солаш 1999 авиамотори мошин 2.8 6 силиндра техосмотр дорад, танировка дорад, балнош дар ҳолати хуб. мошин американка, элеганс. марҳамат ба устодтон биёед, ба дилпири санҷед харидорӣ кунед. задни камераш ҳаст, люк дорад, видео ахиб мошин. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин бардаро, салон кожа, ҳолати пеш, лифт сидения дора, винкоди мошин бардаро, рули Mercedes Benz 221 кузов, 243,000 мил пробеги мошина, кондиционер як, бензин, газ, бардаро монитор 6, климат контроль, обогрев сидений дора, круиз контроль 6 бардаро. нархи мошин 75,000 сомон. марҳамат биёед ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. электромобил Ion S Plus. соли мошин 2022. запас худ 510 км. нигоҳ кунед. 360 градус камера. ҳуҷҷатҳои мошин моҳи апрели соли 2026 буд мешавад. бесключевой доступ дора. марҳамат. видео ақиб мошин. панорамаш ҳаст, парктроникош ҳаст. нархи мошина 163,000 сомон мегӯянд. ба устод биёед, ба дилпири санҷед, харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. ҳолати салони мошин, панорамаша дистин, боковой ҷамъеша, лифт сидения, датчик движений, мультируль до тарафа. 21,000 пробеги мошина, 4 режим вождения дорад, беспроводной зарядкаш ҳаст. бародаро, нархи мошин 163,000 сомон. лайкро фаромӯш накунед ба саҳифа. Mercedes Benz сечка солаш 2000. авиамотори мошин 2 автомат. нигоҳ кунед бардаро. Mercedes сечкара бераҳмаш. соҳибаш нархи мошинша арзиша 115,000 сомон мегӯяд. комплектатсияи мошин элеганс. нигоҳ кунед бардаро. видео актив мошин. ба устодтон биёед, ба дилпири бисанҷед, харидорӣ кунед. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин, круиз контроль дора. 196,000 пробеги мошина бардаро. кондиционер, обогрев сидений, стеклоподъёмник, боковой ҷамъеша. бародаро, нархи ҳамин сечка 115,000 сомон. солаш 2000. техпаспорт яъне 2000. марҳамат биёед, ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Toyota Camry 2. комплектатсияи мошин SK. авиамотори мошин 3.5 6 силиндра. нигоҳ кунед бардаро. техосмотри солона, 4 балонш дар ҳолати хуб. танировкаш боша, моҳи август буд мешавад. марҳамат, ба устодтон биёед, ба дилпири санҷед, харидорӣ кунед. видео ахиб мошин. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. полик чухол дора, салон кожа, винкод кузовда аст.
лифт сидения дора, мультируль до тарафа, круиз контроль. 293,000 мил пробеги машины бардаро. Добавление акустика JBL, обогрев сидений шаст. Ягон датчик шкирон нест. нархи мошин бардаро 95000 сомон. марамат биёед ба устодтон бубинед, харидорӣ кунед. Утилиза электромобил Ion S. соли мошин 2024 8 моҳа. запас худ 480 км. техосмотр солона утилизация дора. дар ширкати 8000 даровардагиам бардаро ҳоли кор накардиам. мақсади гап мошинчаро мехарем, сразу кор мебироем. як кори тайёр. парктроникош ҳаст, задни камераш ҳаст. марамат ҳолати салонашро нишон медиҳем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин кондитсионерш кор мекунад. пробег 2600 км. мультируль тарафа, круиз контроль. мониторш бардаро, режим ождени дора. данаша дистин тоза, датчик сближени дора. бардаро нархиш 165000 сомон. дар ширкати 8000 даровардагиам. лайка фаромӯш накунед. Lexus ES. объем мотори мошин 3.5 силиндра. солаш 2016. нигоҳ кунед бардаро. мошинча айрӯи винкод нозада. бо ба устодтон биёед, бо винкодча мемонем, бибинед, харидорӣ кунед. парктроникош ҳаст. 4 дар бесключовой доступ, сафеди трёхкомпонент. види ақиб мошин бардаро. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем, марамат бинед. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. салон кожа. датчик слипинг зон. память сидения. ҳолати дрон. лифт сидения. винкоди мошин бардаро. мультируль до тарафа, круиз контроль. 196000 км пробеги мошин бардаро. бибинед, ягон датчик смертелиш гирон нест. климат контроль, обогрев сидений, охлаждение, се режим вождения, джойстик, старт-стоп, монитор ҳама ҳаст. кондитсионер як корпуса бардаро. нархи мошина 225000 сомон мегӯянд. Mercedes-Benz E-класс 212 кузов. рестайлинг. объем мотори мошин DVD дизел, сборкаи Корея. нигоҳ кунем бардаро. парктроникош ҳаст. балонош дар ҳолати хуб. люк дора. марамат види ақиб мошин. эдбул дора бардаро. экономичный, кам расход. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. 4 дар бесключовой доступ. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. салон кожа. обогрев дора. датчик слипинг зон. лифт сидения, память сидения, боковой ҷамъ мешавад. обогрев руль, круиз контроль, лепесток, мультируль до тарафа, 160000 км пробегаш, джойстик до режим вождения, старт-стоп, климат контроль, обогрев сидений. баъд бардаро монитори калон задаги соат дора. мошинча дар ҳолати хуб. датчик сближения, обогрев руль ҳамаш ҳаст. нархи мошин бардаро 188000 сомон. марамат бинед, ба устодтон бисанҷед, харидорӣ кунед. Lexus IS. объем мотори мошин 2.5 силиндра. солаш 2010 моҳа, сборкаи Корея. нигоҳ кунем бардаро. парктроникош ҳаст. балонош дар ҳолати хуб. таъиновкаш моҳи январ буд мешавад, техосмотрш моҳи октябр. бесключовой доступ дора. марамат бардаро. види ақиб мошин. задни камера ҳаст, парктронико ҳаст, ду глушстиля. ҳолати салонша нишон медиҳем, марамат.
Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ҳолати салони мошин. Ҳоли чухол дора. Без ключҳои досту бардаро. Бабинем бардаро. Ҳамин сидения боковой ҷамъ меша. Вин-коди Кореяш 2010. Лифт сидения вин-код бардаро. Ҳай завод. Мультирул ду тарафа, липсток, круиз контроль. 160,000 километр пробеги мошин бардаро. Круиз контроль, климат контроль, акустикаи мошин марк Levelson, обогрев охлаждения, монитор дора. нархи мошин бародаро 95,000 сомон бо савдо меша. Маромад биёин ба устодтон бидин санҷи харидорӣ кунед. Лайка. Toyota Camry 6. Объем мотори мошин 2.5. Нигоҳ кунем бародаро. Сборка Америка. 2017 8 моҳа. 3 қоша. Лавҳои антиблик. Мошинчада бисёр меҳнат кардагаам бардаро. 4 балони нав. Види архив мошин. Задни камера дора. Ба устодтон биёин ба дилпари мошинчада санҷи харидорӣ кунед. ҳолати салонашо нишон медиҳем. Маромад. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. Салонаш тоза. Потолок сиёҳ. Лифт сидения вин-код. 2017 8 моҳа. Мультирул ду тарафа, круиз контроль, дашти движения полоса. 87,000 мил пробег дошт. Старт-стоп, климат контроль, монитораш ҳаст. Бародаро бибинед. Мошинча рӯи вин-код нозадаам бигем мешава. Ҳамин бампераш дар поён просто хов кардагия тамом. Нархи мошина 208,000 сомон мегӯянд. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Ба саҳифаи мо Hyundai Elantra. Соли мошин 2016 5 моҳа. Объем мотори мошин 2. Сборкаи Америка. Маромад бардаро. Ба устодтон биёин ба дилпари мошинчаро санҷи харидорӣ кунед. Балоно дар ҳолати хуб. Без ключҳои досту дора. Маромад. Види архив мошин. Задни камераш аст. ҳолати салонашо нишон медиҳем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. Без ключҳои досту. Дашти слипер-зон. Вин-коди мошин. Мультирули ду тарафа. 132,000 мил пробегаш. Старт-стоп. Климат контроль, монитор, обогрев сидений. Режим вождения дора. нархи мошин бародаро 79,000 сомон. Маромад биёин ба устодтон бинед санҷи харидорӣ кунед. Лайка. Hyundai Sonata. Солаш 2015. Объем мотори мошин 2 газаки. Сборкаи Корея. Утилизатсия дора. Техосмотр дора. Моҳи октябр буд мешавад. Балоно дар ҳолати хуб. Маромад ба устодтон биёин ба дилпари санҷи харидорӣ кунед. Види архив мошин. Парктроникош аст. ҳолати салонашо нишон медиҳем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳоли чухолаш аст. Салон кожа. ҳолати пешаш. боковой ҷамъ мешавад. Мультирул ду тарафа. Кондитсионер кор мекунад. 128,000 километр пробегаш. Монитор. Автомат. Климат контроль ҳаст. Маромад. биёин ба устодтон бинед санҷи харидорӣ кунед. Нархи мошин 85,000 сомон. мошинча тоза ака. Салому алейкум бародаро. Маромад. Opel Vectra B 95 сол. Мотор 1.616. Гази бензин. Коробкаш механика. Мошин утилизатсия дора дӯстони азиз. 2 моҳа ҳуҷҷат дора. Аккумулятори нав, ходовоиш навай. Краскаш чотка, хушроакай. Яъне ки краска талаб несте бачаҳои азиз. ҳолати мошин беҳтарин. Балонои пеш навай. Қафош 50-60% бачаҳои азиз.
اینمی ماشین سراج نفروشی کنکرت نه خریدار باشین اگر سودا میشوه 33000 سومان سودای ساز داره اینا ماشین چه بچه موتور 16 یعنی که کمبودی عموما نداره خداوش توپچه های اینمی حالت اینا ماشین اینا داخلی ماشین اخش رو تماشا کنین بعدی که خریدار باشین زنگ زنین بچه پروستا تک ناراحت نکنین سریوز نو خریدارو زنگ زنین سودا میشه بو 33000 سومونی در ناحیه واسه بچه این ماشین چه سیستم موزیکاش پروستا بمبا خش رو میخونه اکیلومتر خیلی گفتم نو اینا ابشیف کوش اینا داخل ماشین اینا خفوش اینا می حالت ماشین خر باشه بیای پیش بین سودای سوز کرده میشه بچه عزیز عموما یگان جوش مقصد دریدگی و وارد کردگی و پوسیدگی خیلی جوش نیست 95 سال объемش کدگی انخچون اینا ماشین اینا مرامت کدومید میخری رقم دا زنگ زه انشالله سودای سوز کرده میشه